нафаре қисса мекунад, мегӯяд бо васвоси шайтона ҳалаҳалаи занам очагма бурдам дар хонаи пиронсолон мондама, хостам ки ба хона барбигардам. Дарах мегӯяд беҳад аварияи вазнин дар рӯпара шудам ки 25 рӯзу ҳам фақат дар вазнинхона хобидам. дар ҳамин муддат мегӯяд аз ҳар ҷониб бӯи модарама ҳис мекардама, аз ҳар ҷониб садои модарама мешунидам. ниҳоят мегӯяд рӯз монанбуд набудая, худовандам шифо мондод. рӯзе ки ай беморхона бояд ҷавоб медоданд, бо худам тасмим гирифтам ки мерам рост очагнаи хонаи пиронсолон мегираму баъд ба хона мерам. дар ҳамин ҳолат мегӯяд духтур дуромада гуфт: мошоалло ҷавони хуб, чӣ ҳол дорӣ? мегӯяд гуфтам: ҳазору раҳмат духтурҷон, бениҳоят ай шумо миннатдорам. имрӯз бо кӯмаки дастгириҳои шумо ба по хестам. духтурам мегӯяд ба ман гуфт ки ай мо ҳеҷ миннатдор наша, чунки мо вазифамонро анҷом додем. нафаре ки сазовори миннатдорӣ бошад, ӯ ҳам модартай мегӯяд. мегӯяд гуфтам: модарам? духтур гуфт: бале, модарам. рӯзе дар ҳолати вазнин хобудӣ вориди ҳуҷраат шудам. мегӯяд модарта дидам дар болои ҷойнамоз дастош тарафи осмон бардоштагӣ мегӯфт: парвардигоро, худат ваъда додаӣ ки 3 дуо бечуну чаро қабули даргоҳи тай. якташам дуои мои модаро. охир ина ман ҳамун модари ҷигарпора ба ӯ хотирдастома тарафат бардоштам ки ҷони маро бигира, ба фарзандам умри дубора бубахш. мегӯяд дуои модарат ба мисли малоика қабул шуд. худо раҳмата мағфират кунад модарта. мегӯяд ҳамин хел дар назарам сахт расид ки гӯё айболом оби ҷӯшомада рехтам. охир мегӯяд хоб медидам ба олам гирья дорад модарам. модарон дар гур ҳам андар ғами мо буданд. садқаи номи муборак